Салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай назди апаё бида омадагем бори нав овардай бад распродажои беҳтарин пешниҳод кардестай марамад аз ма якта ба якта нишон метим дар рафти навор то охира тамошо кунанд. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 13 дарвоза 8 қаторҷои апаё бида распродажои беҳтарин рафтестай духтаро ман ҳамаи борора арзон кардагиам. Тамошобино марҳамат ози камакак одам камтарак шава ма шумода бо якта ба якта нархора мефаҳмонам гап мезанам. Духтарако якум аз бори новинка сар мекунем баъдан бо распродажаора нишон метем. Нигоҳ кунед ипекая ира бинен духтуш фасон нархаш чандае? 200 сомон то 60 размер. Материалша бинен духтарои қа хушрӯ 200 сомони марамад то 60 размер бидай. Ина диден духтаро 200 сомон беҳад хушрӯ то 60 размер аст. Размерҳои беҳтарин доранд. Ассалому алейкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. Ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои WhatsApp ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. Шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. Ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон метавонед ки аз хона набаромада. Занҳои азиз, коча ба коча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. Духтаро, як бор дигар мегӯм, кор бо тариқи телефон аст. Асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. Ҳамин номери WhatsApp ман метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. Агар ки шумо ба кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам. Занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедтон. ҳам расветкои беҳад нағз ина бинен качестваша бинен санчооша бинен пеш аз иди намудо омадагӣ будай дарав тамом шуда будай. Ина ҳози бо омад марамад касе ки ипек хара ипеки арзонтар биёе назди апаё бида ҳаст. ишқа хушрӯа гарошок мана материалша бинен талянка барина ё ира бинен гулуш евростил чандта расветка дора. Иш чанд сумай? Инам 200 сомон то 60 размер ҳаста. Ина расветкоша бинен беҳтарин рангояй размерошам беҳтаринай духтаро аз ами 44 сар када то 60 размер меёбен. киртои новинка моделои беҳтарин иша бинен бо духтаро мана духчам хушрӯвай баъд материалшам фасонан материалои хушрӯван мана чомнишам ҳастай ана ё ҳастай бо и тамом штаги буд бо омад и вая белмандоя белмандои туркӣ духтаро чандта расветка дора марҳамат. Ози украшениёшам аз пеш нишон метам. И чанд сумай нархаш? 200 сомон шиданиё. 200 сомон духтарако бинед. Нархшам нархи беҳтарин шидагиай. Размерашон бачи хелаира? То 52 омага. Мана расветкора бинен то 52 размер ҳастай. Мана иш бо ваяй электра. Ранги фасон. Ина сиё омадаги, сабз омадаги, оранҷеви. Мана сиё, сабз, оранҷеви кадом ранге ки мехоҳен ҳастай. Ина и малиновый цвет аз ана ино ҳаста и модело. Ина малиновый бинен модели фасонак. И чанд сум шудагиай? 180 сомон. Ина оранҷевиша бинед чиқа хушрӯ. 180 сомон. Мана чандта расветкаи хушрӯ дора. То 54 ҳаст бинен духтарако. Киртапочӯшон чанд суман? 130 сомон барои духтаро 130 сомон аксия рафтеста. Ина киртапочӯи фасонуш марҳамат хоҳишмандо чандта расветкае диден духтаро 130 сомон ҳамроҳи почаш. Ина хоҳишмандо размер ҳаст бори новинкаяй метавонен биёен ай пеш бинен расветкош беҳтарин расветкояя чӣ ранге ки дар корайтонам меёбен дар назди апаё бида марҳамат духтарако. Ина фасонои беҳтарин анаи моделам и чанд сум шид? Ай духтаро бинен ира двойка 130 сомон двойкаи фасон аз иди се рангая
سه رنگی خشروی размерش چه خیلی نمینوره تا 54 размер буде. دیدین دخترو اینا материалش خشروی سب بوکاک تا 20 тонна. مانا مدلش هم خشرو بسیار двойка میپرسن. اینا двойка در نزد یاپای بیده با نرخی ارزان 130 сомон. Анай моделям скидкашид икртой қахшрой материалыш. Чи ранги глянцевый пекай дохтаро 130 сомон. Мана духчам аджои ботай диден. То 6 размер будай духчам бисёри бад фасонай. Ина бинен дохтарако. Ина ходжиона дам қахшрой ина материала бинен. Ана ина ивиша бобинен. Саб букакан дохтаро. Бурд мекнен нархшам қахшрой моделшам фасонай барои ҳавай биёен. Анай модело бо ҳастай хоҳен мекшоенда ба аз ду тараф римшо коша уна расветкои фасон дора чанд сма ино 180 сомон баъд медонен тамошобино касоне ки оптом мегиранд ин нархое ки айни замон мо гуфта истодаем ҳамаш бо арзон мешавада. Ана ба духтарако инаи модел 180 сомон шид. Киртай беҳад фасонай ҳамроҳи шарфуш армански шолкай сабукакан. Гилоша бинед чиха гилакои нозук 8 расветкаи фасон. То 58 размер дуруст мегирифтай бинед сафедакша бо чихи хушрӯае. Хулас 200 сомона 180 сомон шидагай рангошам фасонай. Аз наздик бо ма шумода нишонтиём. Касе ки барои савдо мегира ин нархҳо боз ҳам арзонтар мешава. Ҳамаш бо ино шарф доранд. Остинакошо набинед резинка кардагӣ. Материалаш нағзишие ки шута мепӯшанд. На рангш дига мешава, на обда медроя. Хулас беҳтаринай. Мана. Ана баъдан киртои кори дастира мехом шумода нишонтиём. Беҳад фасон бори навинка 350 сомон анаи модело бинен расветкои хушрӯ и ҳам пешак кирта амхе кори дастӣ дора ҳам аз тарафи қафош. Ана духтаро гирбишинай подклад дора. Ина моделои 400 сомона то 6 размер омадай. Моделош то 6 размер ҳастай. Инаи сиёҳоша диден ино дубайски пашиван нархшон 400 сомона 400 сомон 400 сомона 380 даметян. ин модело 350 сомон. Хулас биёен беҳад хушрӯваи кирто 380 даметян. Пас пешаш ҳардушам вай дора. ина бинен рангошон чихи бисёрай ҳамаш бо кори дастӣ доранд. Ана баъдане моделора бинен хушрӯ рангоша. Аз ин фасон сиёҳ ам аст. Ир нархш чанда? 180 сомон. духтаро рангошона бинен чиха бисёрай. Хулас беҳтарин тамошо бино. Аз ин модели шарфдор мо шумода нишон дода будем. Ина бо омад бори навда. Ана хулас ҳозир ҳамаша нишон метиҳем якта ба якта тамошо карда интихоб кунем. Мана 180 сомон а? 200 сомон. ин модел 200 сомон. Ана чандта гил дора ҳозир бо дига гилошам нишон метиҳем дар рафти навор. Ба тамошобинони азиз нигоҳ кунед кардиганои турецки овардаги япой бида. Фасонак нархшон 260-250 даметян бори навай. ина рангоша бинен ба наздики ҳамаи расветкош мебиёяд. размераш чӣ хелае? То 60 ай 44 то 56-58 мештай. Стилша бинен летучий мышь танада хушрӯ метова. Киртои дарозкати аҷоибот 300 сомон. Кадомиш кори дастӣ дора? 300 сомон. Мана расветкои беҳтарин ҳамаш кори дастӣ доранд. Мана ҳозир аз наздикам бо шумода ман нишон метиҳам. қахшрӯа сиё. Мана сангчошо намиё ҳамаш кори дастиян духтаро 300 сомон сангчадорош. Ана ин модели ки хичон пӯшидагиам 250 сомон. Мана стилиш як стилай фақат ки и сангчадору кори дастияй. Ана бадана ё маҳқул шид мада беҳад хушрӯ материалаш духтарако. Нархиш чанд айра?
300 сомон туркиян. Ино киртару башко ҳастанд ку тугмадор. Ҳам хелияй кардиган бар инам пушен мешава, кирта бар ин пушен мешава духтаро. Нархшон 300 сомон. Ҳоҷ ма шумода аз наздик нишон дидим. Материалш медонен ипек органза айком хели метова. Мана хулас биёен бо бинен бори турецки айваям. боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Баъд бо дига кардиганошонам беҳад арзон кардагиян, нархи дастрас то ин ки ҳамаи шумо тавонен харидорӣ карда. Мана диден кадомеша ки мегирен? Диден 150 сомон кардигану. Мана ду тарафа кардиган ягон ҷудои нарх нест, лекин дар назди апаёбида кардиганои ду тарафа 150 сомон штагай. Ай модело чи? Анаи модел бошад 180 сомон. Аз инам бор-бори хичонай апаёбидара цех хичон заказ мекунанд, цехи хичонай барои авай нархҳои беҳтаринаш мода пешниҳод мекунанд. Мана рӯзҳои наздик ҳама намуд дизайнои нав мебиёяд. бо шумода ман навор гирифта нишон метиҳам. Мана ино ҳамаш 180? ду моделай, ҳар ду моделам ҳам капшон дорам, бе капшон. Мана диден духтаро беҳтарин нарх размеро ҳаст, биёен ҳатман бо айпеш бинен. Мана 180 сомон белмандо. Ана духтарои киртора аз наздик хушрӯ бинен. Аҷоиботай марковный цвет. Мана хушрӯ духтагиай. Мана 200 сомон паплини белмандо кати тайёр штагиай. Белмандои паплини туркӣ ғавси хушрӯай. Мана 200 сомон чандта ранги фасон. Мана сиёҳам бисёр хоҳиш мекарданд. Аз сиёҳам ҳастай. Касоне ки омадану наёфтен размер марамат биёин. И ҳам 400 сомон духтаро пашиви Дубай то 380 арзон карда метиҳанд. Баъд инчунин распродажа духтарои безрукавкои кардиганора касе ки пирсида буд марамат бо омад 220 сомон беҳад хушрӯчаян. ҳози аз наздик узорша нишон дидим. Мана нигоҳ кунен модели бо навуш размеро ҳастай. ана баъд распродажа шуморо интизорай бо нархҳои беҳтарин киртора пешниҳод кардагиянд. марҳамат духтаро тамошо кунен. чанд сомай кирто? духтаро киртора ҳамаша 120 сомонӣ кардагиянд. ози аҳамиятиен чихо киртои хушрӯ. мана ма рақамҳои апаёбдара мемонам духтаро барое ки мисол суроғара намеёбен ё ки оптум харидорӣ карданиен нависеншона. ана бинен инаи модела чиқа модели хушрӯ ҳамаи ҳамин 120 сомона. мана кадомеша ки мегирен ҳамаша барои шумо ба хотири шумо тамошобинони азиз апаёбида арзон кардан. 120 сомон киртора бинен фасониша 120 сомон. кадомеша ки мегирен иҷада сангчадор бе санг чӣ намуде ки хоҳен ҳастай. размерам ҳама намуд меёбен. иша бинен бо духтарако украшени дор. анаиш бо дигар модел рангошон ҳар хелаяй. кардиганам доре на кардиганошонам акция кардагиян. духтарако имконият дошта бошем биёен ба ҳазур хитон бинед иҷара бинед чиқа бор бисёрай. якта ба якта тамошо кунен. мана инами кирто ҳамаш ира бинед бо чихе хушрӯае 120 сомон. кадомеша ки мегирен 120 сомон бо и вая тигриша диден. мана аҷоиб хушрӯ 120 сомонӣ. и сангчадорам ҳами хел 120 сомон. хулас диден беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас дар назди апаёбида. иҷада аксия распродажа бисёрай. мана иша бобинен и модели тамоман дигар хел модели новинка. марамат ҳамаш 120 сомонӣ. ана шолкошонам 120 сомон штагай чандта расветка дорад.
спорт стил духтагай материалш сабукакай духтарако марҳамат аҷоиб хушрӯ ҳамашавази то қадри имкона ма фасоношаш мода ҳамроҳи апаё бида нишонтон метем размероро бинен размерои хушрӯвай инай моделам дидин чиқа модели фасон хулас ҳамаи ҳамино 120 сомонай малиновый цветчам хушрӯвай навор дар ранҷи биёмад лекини малиновый цветай ай пеш воимай бадай хушрӯвай ана баданай итальянко фасонан ҳам духчон ҳам хычон духтаро диден сангчадор ин модел 120 сомон бинен ин модел қимат буд ҳозир боша аксия кардагиам ба хотири шумо 120 сомонӣ мана аз ин моделам чандта рангай аҳамият битен рангои хушрӯ ина диден духтарако агар ҳамаира нишон чием мумкин ки 1 соат видео шава биёем духтарако як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тиллобозор 13 дарвоза 8 қатор ҷои апаё бида ин амино малиновый цветан айпеш хушрӯи бадан яркиян рангош сочни фасонай дар навор ами малиновый чӣ хеле ки оранҷ биёмадестай ана баъд кардиган диден духтарако кардиганое ки бисёриё мекофтан бо нархҳои арзон дар ҷои апаё бида пешниҳод шид 150 сомон кадомеша мегирен 150 сомон ира тарафи гулдоршам мепӯшен тарафи даруншам якрангшам ба ҳазур мепӯшен мана иёшама мана ин кардиганоям 150 сомон диден духтарако аз ҳисобе ки борои новинка мебиёя рӯзҳои наздик барои ҳавай иноша аксия карда пешниҳод кардестиян диден кадомеша мегирен духтаро 150 сомон размерошам бинен чӣ хел размерои беҳтарин будаиш то 62-64 размер меёбен бинен инами тараф ҳамаш борай духтаро бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад хайр саломат бошед